ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворро то охириша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз тико саркардагӣ то Lexus Rexa мебошад ки мошинҳои шумо мекуфтед дар ҳамин ҷо ҳам ҳаст. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестанд, обуна шавад, дар видео лайка баҷиқа. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад BMW X5 ки соли бароишаш 2009 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 4.8 литрае ки сӯзишворӣ бензинае. коробка передачи автоматикае. нархаш 150 000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айвагона ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. яксола ҳуҷҷат дорад. панорама голограмма дорад. ҳама ҷош кор мекунад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестанд, обуна шавад, лайкро бигзорад. дуюм Jeep Willys соли бароишаш 2013 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар истаравшан. объём мотораш 2.4 литрае ки сӯзишвориш газае. коробка передачи механикае. нархаш 10 000 сомонӣ мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. сеюм Nexi Daewoo соли бароишаш 1997 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷанд. объём мотораш 1.6 литрае. сӯзишвориш бензин газае. коробка передачи механикае. нархаш 16 000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст. кузаш сидан. мошин чӣ хеле ки мебинед, то зака ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум Mazda 5 соли бароишаш 2018 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2.5 литрае. сӯзишвориш бензинае. коробка передачи автоматикае. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад. мошин дар ҳолати нав қарор дорад. европейский мошинае. ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум Lexus Rex соли бароишаш 2019 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. объём мотораш 3.0 литрае. сӯзишворӣ бензинае. коробка передачи автоматикае. нархаш 520 000 сомонӣ мебошад ки пробегаш 4700 километрае. ранги мошин сафед аст. кузаш хачибек. мошин дар ҳолати нав қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. европейския. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашум Daewoo Tico соли бароишаш 1996 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. объём мотораш 1.2 литрае. сӯзишворӣ бензинае. коробка передачи автоматикае. нархаш 11 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст.
ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. سراشنا فروخته می شود. اگر خریداری کانکریت نباشد رقمهایشان در روی اکران شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پور را دریافت کنید. دوستانی عزیز، هفتم، اوپل استراجی سالی برایشش 1998 می باشد. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در 8 ابیا موتورش 1.6 لیتر سوزشواری بنزین گازه. коробка передач механика. нархаш 35000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сервиси мебошад. кузаш хачибек аст. мошин ҳама ҷош 100% кондитсионер дорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум, ягуар соли бароишаш 2010 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиё мотор 3.5 литраи сӯзишвориш дизелай. коробка передач автоматика. нархаш 150000 сомонӣ мебошад ки пробегаш 150000 километр. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш седан аст. салонаш кожаниз сафед аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо марҳамат муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. нӯҳум, мерседес бенз с класс соли бароишаш 2014 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиё мотораш 5.0 литраи ки сӯзишвориш бензинай. коробка передач автоматика. нархаш 588000 сомонӣ мебошад ки пробегаш 6500 километр. мошин рангаш сафед аст. кузаш седан мебошад ки чӣ хеле ки мебинен тозаака ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум, хундай элантра соли бароишаш 2004 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиё мотораш 1.6 литраи ки сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика. нархаш 20000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ёздаҳум, дайво матиз соли бароишаш 2007 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар турсумзода. абиё мотораш 0.4 литраи сӯзишвориш бензина. коробка передач механика. нархаш 23000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст. чӣ хеле ки мебинед тозаакай. мошин 4 баллони нав дорад. ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дувоздаҳум, уаз 469 соли бароишаш 1988 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиё мотораш 2.0 литраи сӯзишвориш бензинай. коробка передач механика. нархаш 22500 сомонӣ мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салонаш кожнӣ мебошад. краскаш нав кардагӣ. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сездаҳум, некси дайво соли бароишаш 1995 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. абиё мотораш 1.6 литраи ки сӯзишвори бензин газай. коробка передач механика. нархаш 17000 сомонӣ. мошин рангаш сафед аст. кузаш седан мебошад ки чӣ хеле ки мебинед тозаакай. мошин ҳама ҷош 100% танҳо ҳуҷҷат надорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз,
14. Daivo Leganza соли барӯшаш 1999 мебошад, ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Масчо. Абиёб мотораш 1.8 литрае, ки сӯзишворӣ бензин газай. Коробка передач механикаи нархаш 15000 сомонӣ мебошад. ранги мошин Корeshnia, кузаш седан мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15. Opel Hatchback соли бароишаш 1994 мебошад, ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар панҷакент. абиём мотораш 1.6 литрае, сӯзишворӣ бензин газай. коробка передач механикае, ки нархаш 37000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст. мошин чӣ хеле ки мебинед нав кардагия, пешаш ранги пеши Lexus. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.